салом алайкум дӯстони азиз. Ман мехостам ки як чиро барои шумо нишон батум. Ман ростига ба архиви худ навк шудам. Як сандуқда фақат диску, кассети видеову ва кассетаҳои тамоми намуд кассетаҳои ай даври пеш то ҳозира мехоҳам ки барои шумо нишон батум. Албатта дар канали мо ҳар рӯза метавонед аз архив шумо тамошо кунеду ҳаловат бубаред, марҳамат бинед. Бародарои азиз бо нагӯем ки дӯстмурод дистфурӯшак шида не. Ман фақат архив мавои кардам бачаҳо. Инҷа дар тамоми намуд диско аз соли 2001 то ҳозира дар ҳаминҷа ҳаст. аз соли 2001 мебинем 2013 овораи ишқ бо чи иҷа ишам овораи ишқ 2012 буда. хайли дӯстмуроди шариф ишам не инешам 2013 бо чи иҷа хайни мультикомунай хайни ҳаминҷа да ростига дар карантин инами ҳамаш инами ҳамаш при диска ҳаминами архива. албатта ман ҳар рӯза ба шумо нав гуфти ки чизои архив нав ба нав ҳар рӯза мепартом шумода. боқӣ паноҳи худо сарбаланд бошед дӯстонам.